سلام علیکم برادر عزیز. همه کسا خوش اومدین یه بار دیگه. عذر دیو در سببی که افیر چسبید، زنگ زدن در وقت افیر، متاسفانه افیرمان چسبید. برادر عزیز مرحمت سوال باشه اویدی نرخ نوای پاتنت ژالکای بسیار جوشا ما چی کردیم یافتیم و نرخ نواشو نویسیم. برادر عزیز شما میتونین که مهونده نویسیتان ما شما با جواب گوییم. و فیلم دفعات четко توفتستая эфир خیلی بعده. مرحمت برادر عزیز نویسین سوالاتون انشالله. برادر عزیز هم کسا نویسین سوالاتون. و هرچی خیلی کی گفتیم اونجا علکای نرخ نوارا یافتیم بسیار روشه. همه کسایت لایک چرا پادلید سقطی زیر میکنیم و دالشی میریم انشالله. مرحمت سوالاتون رو کنین. اویدی نرخ نوای پاتن همه کسا لایک و سلافه هم زنیم برادر عزیز. کو سوالا رو روی کنیم برادر عزیز. بچه 6 نفره ای نموجد بدقیقه کم باشین. علیکم سلام همه طرفتی جی خوشم می برادر عزیز. کو رفتیم پاتن چند شده جدت جبرو داگی جو چند شده گه پاتن کدوم شهر در نظر داری؟ ها بچه 7 نفر دلار که ای بگی بزنش همولک وقتی کمی از زیرش که تمام 6600 روبل مسکو. حوزی نگاه کنیم برادر عزیز. چتا همه دا چت توفته سه حوزی ما پونی کپیرواد میکنم میپرتم چت دا همه بینید. چت میتو همه دا آدمای کتابچه استواروی میکنن همه دا توفته سه برادر عزیز. حوزی ما رویش کدومینه کاروچی ایرکوتسکی область توجرو ما ایرکوتسکی اینجا موزیا لحظه بیستنی که ستماره 490. سلام صدیق خوبی برادر. علیکم سلام میشه رحمت نیشتیک براتان وزیر بیس برادر عزیز کی جایی بربرش بسیار بد شد شد کم کم پرتیم شده نخوره نگاه کنید فقط. ای مسکوا تو راستو بپرتیم
нависем бордори азиз, саволотро нависта мегирем. Даже ҳамиам бисёрай. дар худи Москва 6600 сит потенсиоли дигар 7300 нишона намедонам бордори. Чи бад дар савшества намемонӣ. Чира дар савшества мону Сорбон ТВ бордори азиз. Амин патен қимат чид? Бале фарик. Қимат чид уже патен бордори азиз. Ҳама ҷо қимат чидам патеношон. Ҳама ҷо. Сорбон бордори азиз. Ман намедонам ки шумо чин ва агар ҷоника бугӯ ҷорик нест айни ҳол ва худаш ки омад баъд шумо қатъи ҷоник суҳбат мекунед нашуд. Чи бордори азиз ина ман нархҳои патена промои навистесам дар чат. Шумо метавонед ки аёнҷа нигоҳ кунед нархҳое ки шумода масалан важния. Кадом шаҳрода ки ҳастен амвора ма промои партисам ва шумо метавонед ки бинед. ма акация моҳат спордам чон мекунам бордори азиз. Агар то 1 январ чанд моҳаи спордагӣ бошӣ ягон чи намекунед ки баъд январ уже ба видеои мара Сорбон ТВ бародар ма гуфтам ку шумо ма дар рӯйкаги нестен, мумкин ҷоҳонгир дар рӯйкаги бошед ва ҷоҳонгир ол намешавад чанқа мада бояд рӯй кунед агар чизе бошад. Агар кадоме ки то масалан 1 январ ба нархи пешина спордагӣ боша бордори азиз ягон камбудӣ намешавад, патенотунам намесӯзанд. Агар кадоме ки баъди январ уже ба нархи пешина спордагӣ боша мутаассифона ҳисоб намекунанд. Не бордори азиз ҳамаша навистам нархҳои патена хитон метавонед ки бо бинед. марамат савол боша борӯй кунед саволотуна. 14 одами бачаи вообще дар ҷо таврӣ намегирад чӣ тария. 50,000 одам 14 одам айдасаид. Куя лайка деркне нохи будроян дигаро бордори азизам 14 катақалан як каси ина 20 каси як каси лайка бзанем 20 одам меша бо хела огоҳ мешава ки ҳамҷа ҳастан ва мефаҳманд. Ай навигариё хабардор мешаванд бордори азиза. одамо хоб нестам бордар нав як хел одамо меоян ай кор. Санкт-Петербург чи чора 400 буда фирмҷа нависем ина чора 400 е Санкт-Петербург 4400 бародари азиза. ко рафтем як каси ку тамита як лайка зершка тамом зерка лайка рафтем бародари азиз. салом алейкум ака ма патен пешакӣ спордам ду моҳа чӣ меша ягон чи намеша нузия муҳаммад апашка агар то 1 январ ду моҳа ба нархи пешина спордагӣ боша ягон камбудӣ намешавад. Мурманский да Мурманский мо надорем чун нагирифтам ба Мурманский рости барои намепурсидан ягон кас ма фақат ҳам чизе ки бад Ульяновский гирифтам Мурманский не ки мутаассифона хай иншоалло бо дар видео ҳамаш падроб намешаванд. солда қимат чида истаине ки ойлик поён рафта истае. Бале ҳама тарафати ҷа албатта ҳами хеле барои ҳами гражданство гирифтан дар кор фақат февралия монд. Масалан мешава январам хай агар пеша январ то 1 январ ба нархи пешина спордагӣ бошед то кадом моҳира ягон кор намекунад ва баъд январ уже аллакай ба нархи нав биспоред. патен Москва чанд 6600 апашка. Алҳамдулиллаҳ. ку рафтем я лайк бача 38 шудам 7 лайк а бача ҳами у қадар қинай 4400 гуфтам ку Санкт-Петербург бародар ҳами мо масалан пастаратса мекунем ки чизе ки айдаст мо меом ба хотири шуморо бардори адил бикунем ҳами як лайк у қадар қинай ки ҳами я лайка зер ки далши тамошо карда рафтам ги саволота додам ги братам я лайк ҳами бизаниш тамом
Московская область там бародари адид 6600 чиди. Раҳмат барои хизмат. Саломат бошед апашка. Шумо фақат ҳамин лайка бизанед, иншоалло боқӣ монда кор дар дасти мо ва мо мекунем ша. Ака ба дипломи медколлеҷ мешава РВП спорум. Сабр бародар, ба диплом агар ҳамиҷада хондагӣ бошид, дар асоси хондан дар Россия боша, албатта раки шуморо метавонанд дода. Соҳиби канал дар куҷо ҳаст? Соҳиби канал хидмам братан, нами хидм соҳиби каналам. Ягон савол боша марҳамат амҷа чопшка ҷавоб табги. Владимирская область, Владимирский да нанависем, Владимирский ҷошид, Волгоградский, Владимирский нанавистам чӣ бало. Владимирский нанависем бардори адид. Лекин иншоалло ки менависемаш. Зиқ нашада видео ҳамаш мебурояд. Ҷа бисёришон ҷа нависти мондам. Санкт-Петербург гап забрат. Санкт-Петербург бародари адид гуфтам ки 4400 патентон а 1 январ. Лайка айгиҷо меҷиқи биҷиқимаш. Аммо ай эфир мебурой ҳоди шумо дар чата махкам ки ай эфир поён дам лайкай. Зершка бо поён да 4 кинҷа ранг сабче свой телефон чатнум нависаги да болем зер ки далши навистам ги канала харид яка нек братанҷон ма хидам ай аввал қати ҷаҳонгир як ҷоя кор мекардам. Агар ти канала подписчики аввали канал бебни мара мешинохтӣ. Акама як сол пеш патент споридум надодан, як сол гаштам у рӯз споридум надодан. Граница бромадам 3 моҳа мигратсионӣ, граница бромадам 3 моҳа мигратсионӣ дорум теҷике брам биём мешава. Бародари адид метавонӣ брай биёй лучи бигарди биёй хубтарай. Шарт нест ки Тоҷикистон брай 3 моҳа биёй. Ами бибро граница бигард бидро мешава иншоалло. Патент дар Питер чанши 4400 гуфтам ку братан ҷони ма. Уфа чанд сумаи пули патент рости Уфаро нигоҳ накардам бародарҷон, барои кам одам мепурсад. Иншоалло дар видео кӯшиш мекунем ки биёем. Ака Владимирский область чанд пул шиде? Владимирский область, Волгоградский, Владимирский область. Владимирский область рости нагирифтамаш, неки мегиремаш. Волгоградская область, Дагестан, Московская область, Свердловская область, Челябинский, Новосибирск, Иркутский, Владимирский. Иншоалло дар видео кӯшиш мекунем ки биброрем бародари адид. Шумо фақат камтар сабр кунед, худохват ҳамаш мешава. Дагестанский бародари адид гуфтам ки Дагестанская республика 4903 рубл шид бародари адид. Ҳама хеза брава дар Туркия, Европа баъд патент бепул мешава. Киша намедонам бародари. Алейкум салом, хуш омадин. Ҳама каса ба эфири nimишавим бародари адид. Бародар патент наспорум менто нақапан мешавад. Тоҷикистон брам 6 моҳ пас. Аки ҷаи хелаки шуморо менто қапан нақапан ва я балом мекунен. Муҳим да граница бародари адид Раҷабов Шӯҳрат брат. Запретам намезананд теҷике брам биём 2 сол бе патент, лекин запрет надорам. Бародари адид бисёр бигем хеле шанси шумо 70/30 барои ки ман ранги хидат будам. Тоҷикистон рафтам 8 рӯз истодам гаштам. Алҳамдулиллоҳ ягон камбудӣ нашид. Главное иштироф надошта бошед. Бигем 70% шанс дорӣ ки мегзаре. Иншоаллоҳ ягон камбудӣ намешавад. Меган бе трудовой договор патент намекунанд ростай. Не бародари адид и гап дурӯғай. Мо рафтем ина ФМС ҳамаша пешаи моҳи декабрда ҳамаша гузаронем бародарое ки қатъи официально кор мекардам ва ёро бурдем гузарондем мешава. Ягон проблема нест. Бо чӣ видео чӣ навигарӣ шава нисбати ҳамин чиз мо обязательно видео мекунем бародари адид. Хоҳиш мекунам. Канали дигари монда уже видео буромадеста нисбати бигем документация нисбати дига савол мавол ҳамаш дар канали Мигрант Азия бидроен. Мо видео бисёр кардесем. Калугара надидам чи Калугара нест. Иншоалло ки бародари адид кӯшиш мекунем ки ваям дар списка бидорем. Московская область чанд сум шид пули патент брат? Москва 6600 вот под Москва 6600 брат. Московский область там. Салом алейкум ака 2 сол меша документ надорам гарс аз паспорт. Бародари адид иншоалло ки ба амри худованд хай граница пересекат кан, аммо одамое ки мебаранд ягон чи гарантия дан мешава. Охир мо хона мерам. Имоҳаша наспорум ягон гап намешава брат. Не бародар Бахтиёр Мирзоев братан. Агар ягон реди сахт нашава да масалан аэропорт иншоалло ки метавонӣ гузашта. Калужский рам нависаги нестем братан. Неки иншоалло менависем шу брат. Чанд рӯз баргарди биёй мешава. Катеҷике брам биём барои бепатенто гаштагида.
ما میگم که اینا مثلا مسکوس که بودیم باز دان اختنا بر اومد رجیستراسیون برداری دید اومدم یا موچان قبول دا اوبلاستی یاروسلاو دا گشتم بعد تاجیکستان رفتم 8 روزی سادم گشتم اومدم شیدا برداری دید یگون کامونی نشد ان شاء الله که در با اومد 2 تا اشتراک داشتم چند روز بعد گردیم بیام میشم شید برادر ما 25 روز شید ای تاجیکستان اومدن ما میتونم برام پاتنت فرم برداری دید успед агар ҳама духтурот гузаштагӣ бошанд не ки ҳози вилоят лия не ки ҳама чизот гузаштагӣ бошанд брат падавача бикӣ падавача ки карди бародари азиз тир ами получателя доданат дига ӯша зиқ наша кай ки битанад уш проблема нестай акаҷон якубин акаҷон ҳозираша бародари азиз фарҳоҷон шодмонов братҷоном ҳозираша ӯ нестай да чине ки иншоалло дар списка ҷош мекунем мебинемша видео мекунем иншоалло салом ака и штрафа дар куҷо бинем штрафа бародари азиз штрафа чӣ дорем шумо да госуслуг бисёриёш ҳамон вақте ки чӣ мекунед шумо регистрация менед госуслуг да шуморо регистрация мекунад предложение скачат мекунед ай плеймаркет госуслугам база данихот ва иннентона мезанед масалан чизотона меброяд ҳама база данихтон регистрация дига шаҳр дорум 3 моҳа саго қапан чига меша патент надорум фарҳод брат неки патент надошта бошӣ мумкин не ки ягон штраф кунанд ягон саги хуб дошта бо ғилти ха ягон сумти меброяд на ғилти чӣ накуна охир намедонам аэропорт ҳам наметия бе документ бордари азиз моракшо як хел вақт мегум куред набошад аэропорт иншоалло бе ягон проблема мегзарӣ салому алейкум ака шумо назди ака кумаки шумо дар кор аст алейкум салом мартаҷика гавза гӯш кесам бародари азиза хтам бе патент биди рафти ҳо магамед брат не патент доштам москвада доштам баъд заданихта регистратсиям набармад бигем қариб 2-3 моҳи ахир бигем патентам сӯхт дига продлет накам патент мана спордам 2 та штраф плюси доштам як штрафома спордагӣ будам рафтам тоҷикистон 8 рӯзи содам гаштам омадам ӯ сол моҳи январ будам ин чиз бародар каҷон буро хондестам братам гапа гӯш кун ҳодир патени мо 5900 баъди соли нав чанд сум месупорем патени шумо ё москва ё подмосква бижен биден масалан 5900 6600 чид бародар регистрация мекинен не бародари азиз мекинен намекинем бародар ба хотире ки шумо дар дига шаҳрин ман дар дига шаҳр агар меомадем дар хонаи худам регистратсиятон мекардем иншоалло без документ боша қазоқистон бирем патент мета агар штраф надошта бошем ҳама тарафа тиҷи братан иншоалло ки метамтон регистратсия намекунем гуфтем ки ака номеротона тед номерои ман дар любое видеое ки ма гап задагим бадро ҳамҷа ҳастай рақамон бародари азиз 281 ахир рақамон штраф аз барои чи як штраф бародари азиз мара барои чи карда буданд маска карда буданд ва димир судебный буд я судебный доштам я обичный ба хотире ки ма патенту получат накарда будам не ки дар ҷои кор будам ами сабаб қабида буданд штраф карда буданд лекин шукрони алло рафтам омадам ягон камбудӣ нашид бародари азиз чизере ки аз сарам гузарондам ма ҳамвора шуморо тавсия додистам бародари азиз ма просто да гап незистам ҳамаш факту доказатай просто марди моро мехоҳӣ як чиза нишон бидӣ бисёриёш мехоҳанд дашно мекунанд хай шумо медонед ки ҳақорат мекунанд ами сабаб дилмонда мекунанд мардума агар не ман метавонам ки ҳар рӯз видео кунам нисбати ҳам документатсион нисбати чиёву не ки просто дастгирӣ намекунам бародари азиз боварам кунед ин ҳози нигоҳ ки 47 одам 27 лайк ҳамон лайк ӯ қадар қинест просто я зерш ки бародари азиз тамом дигарон медонам бо саволша метан иншоалло ки шуморо савол мегирем дар баробари баён албатта умар таҷика ватсап ҳам дорам бародар не ки илтимос хоҳиш мекунам бародари азиз ҳозир вақти эфир занг назана навис худо хоҳад баъди эфир иншоалло ки саволаи ҳар яктата ҷавоб метавонам бародари азиз ту хонада наметонӣ ту хонда наметонӣ чира хонда наметонам хизмат ба мардум лабойша мехонам братан лабой язикша зиқ наша братан штраф ватсап дорӣ дар номер бале под Москвой кор мекунам ҳамиҷа хобам лекин патентам қатъи регистратсия Москва қапан ягон чӣ меган ё штраф мекунам братҷон бахтиёр мирзоев брат якаш агар на қапанта иншоалло ягон чӣ намеша ба хотире ки тира патент масалан дигай тада дига ҷой ами сабаб агар на қапан ягон радиоазвиз нашава иншоалло чӣ намеша бардар
ма ака 2 сол гаштам нақапидан визам маҳкамеша небардорад. Агар маҳкам каги серавно да ФМС хитам нара я дӯстарои ки бугӯя проверкаш кунан ягон проблема намешавад. Серавно ба чи дӯстам шуморо проверка менан иншоаллоҳ мефаҳмед, огоҳ мешед. Рязан ёки Казан? Казана надорам, неки иншоаллоҳ ки мешавад бардор. Рязанск я дорам, Казана надорам озираша. кӯшиш мекунем ки чӣ кунем. Ака сроки мигратсионим то 24 мо метавонем теҷа ки бирам 26 мода чӣ мегӯянд аэропорта ответ магомед брат ягон чӣ намешавад. иншоаллоҳ ки метавонӣ ки бигзарӣ бирай бародари азиз. гражданство чанд ҳазор рубли ака рости ман гражданствора намедонам озираша ба хотире ки бисёриҳо ҳами официална кор кесанд. бачаҳое ки қатъи мо магазинда кор кесанд дар асоси официална бе ягон сум просто як сол кор кесанд подават кесан шукрони алло гузаштесан бе ягон суме ки лишни кроме ҳамун суме ки документация хитон дада подават мекунем ҳавай. Ака ма дата штраф доштум споридум далши патентма наспоридум ҳодир ҳеҷ чиз надорам. ма граница бирам биём документ кардан метавонам обязательно братанҷон ту метавонӣ иншоаллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ака официална кор кунӣ метавонӣ РВП получат карда? Албатта братанҷон одамо получат кесанд дар ҳамин шаҳре ки мо ҳастем Ярославская област иншоаллоҳ ки мешавад. дар Тоҷикистон хондам медколлеҷ некин 5 сол стаж дорам. не бародари азиз бисёриҳо одамое ки таваҷҷӯҳ ма равина ранги хида дutta диплом дорам. ята режиссёрский профессия ята информатик математик бародари азиз некин вай иҷа яъне основание шида наметавонам. регистратсия доштем то 20 рӯз гузашт. қапидан суд кардан штраф кардан пас восстановление кардан чӣ мешавад акаҷон? бародари азиз чӣ намешавад. шумо штрафтона спордае бошад дар асосе ки шумо яъне хатоӣ кардем ва штрафтона спордем иншоаллоҳ ки вақте ки граница пересекатам кунем агар дар дастон чеке ки метиянтон яъне ки копияи оригинал гуфта мезананд метиянтон ҳамун дар дастон боша намепирсананд лекин мабодо бипирсанд нишонашон метиҳем ки ман спордагим иншоаллоҳ ҳеҷ чиз намешавад братҷон. регистратсия ма то 28 ноябр тамом шуд. патент успех накардам хониш патент споридагӣ то 15 январ регистратсия продлит карда мешавад. 28 ноябр тамом шуд. регистратсия 28 ноябр тамом шуд. то 15 январ регистратсия продлит карда мешавад. братанҷон агар ки ҷо биёвӣ албатта чӣ намешавад. агар регистратсия яксола бошад бе патент кор карда мешавад. не братанҷон дар асоси чара регистратсия дар асоси патентат мекунам братҷонам. ака нарх Челябинск Магнитогорск Челябинска моҷа рости Челябинский област 6200 патент бародарҷонам. братҷоно як лайка зершка ҳава чавқа кинай. ассалому алайкум. паспорти ман моҳи апрелда тамом мешавад. передалит кунум мешавад. моҳи март апрелда тамом мешавад. лучи братҷон паспорти нав ки бо хубтар мешавад. барои ки одам мекунӣ 2 моҳ меспори намеспори фикр кӣ ки суми қадарш баланса мегардад дигар мекунӣ ҳаваёра ти двойное мекунем 1 моҳ 2 моҳ гузашта пул қатъӣ мекунанд. кадом феместа мекунанд официална кор кунӣ барои РВП бе ягон сум бародари адил любой феместа официална любой ҷоеда ки кор мекунӣ масалан трудовой договор қатъӣ тара бе ягон чӣ мекунанд дар асоси официална кор кардан та ҷои кор чӣ мебарӣ иншоаллоҳ ки мекунанд. ака 6 ноябр регистратсиям тамом шид. ман метавонам спокойно бигзарам ва е чӣ хел айсар ҳуҷҷат кунам. медосмотр дорам патент успех накардам чӣ кунам. братҷони ман любой граница бигзар бира биё иншоаллоҳ ки метавонӣ ки патент кунӣ бе ягон камудӣ брат. ман 4 штраф дорам патент метавонам карда бародари азиз. штрафҳои таиҷа чиянд? штрафҳои майда бошанд ягон штрафи перчатка боша вақти коронавирус ёки намори чизе обични бошанд иншоаллоҳ ки метавонӣ братҷон. ман дар асоси фарзанд вид метан фарзанди т бародари азиз правилно пратар бифаҳмон яъне ки занат уруса ёки занат тоҷик ва фарзанди т гражданство дора ёки не. канали фурӯшӣ нест ака ҳастай братанҷон. канал дорам 3000 чанқа подписчик дора. ҳамаш 100% соатош фақат мегирӣ корта буд мекунӣ яъне ки подават мекунӣ монетизация ҳамаш 100%. ака кор кардем сумомона надод ягон шинос надорем ака ҳама тарафа тиҷҷия братан.
ما آدم میتونیم بیام و دوبارش ویدیو میکنیم. خیلی دستی ما اومدگیش هم میکنیم، باقی موندهش در دستی خداونده برادر عزیز. خیلی ما میگیم که می آدم فان میکنه که شما مدت کزاتی انیق در کاره که شما را می آدم فرق فان کداگه صورت یگان ویدیو شب گیرین ان شاء الله که ما دست اومدگیش هم میکنیم. با افیر خوش اومدم برادر، خوش اومدیم با افیر، خوش اومدی جهانگیر جون براتان. اینا جهانگیر خچم براتان همینجا اومده است. حاجی جهانگیر که ایس پس ان شاء الله شیرینانی زنده باشه براتان جون. Патенти Волгоград шансум шидак. Волгоград ҳози брат ҷони ман мебинем ша иншоаллоҳ. Волгоградский област 4903 рубл братан ҷонам. ай ҷои кор чидак мен метам барои РВП. Масалан дар асосе ки шумо официална кор кардагем бародари азиз ҳамура шуморо метан боҷа якчанд документай хай вақте ки кор кардин официална уже мегантон чияй ам ҷои кор чун метанад иншоаллоҳ ки мегирӣ мебарӣ проблемат намешавад. ай ҷои кор патент дар Санкт Петербург чора дорад 400 шидат брат ҷонам. Санкт Петербург ҳазор раҳмат, саломат бошен. شما فقط یه لایک بزنین انشالله که باقی موندگیش ما خودمون پیش میبریم راتان جناب پاکوارو. یگان چیزی نشین. السلام علیکم اکا من پاتن گرفتن نتونستم ای شیشو کسال برآمد پاتن سوخت ما تاجیکستان برام گرانیسا با میتونم برات ندار اومدم مسکو обязательно پاجون شما میتونیم به یگان کام برای که монанди шумо бад я бародаре ки ҳамин хел ҳамин ситуатсия дабад ва грани сараф омад иншоаллоҳ чӣ кард даже ҳаминҷа хичон бо дар ҳамин ҳолат апаҷон яъне шумо да муҳлат метан документон метан ки барои лечение кунед дар ҳаминҷа бе ягон камбудӣ 3 моҳе ки шумо регистратсия карди як дар ҳамин асос шуморо метиян иҷозат бо адрестон метан ки гиҷо барои чӣ кунед хичон мере духтар хичон ҳамаша туғри мекуна мезана печата иншоаллоҳ метиянтон шумо мере обратно меспорем бе ягон проблема. Я батл намекунем навигем си брат ҷони ма батлер нестам ва и хеле чизам дар фикрам нест брат ҷон. Брат патенти Волгоградский област чанд сум шид? Волгоградский област братан ҷони ма боши ози Волгоградский област 4903 рубл братан ҷонам. канали фурӯшӣ нест мегум ку ҳаст братан, ҳаст. хизмат ба мардум навизда номром иншоаллоҳ ки канал миёвемад лабой намуд канал чанд подписчикай дар кор бошам миёвемад брат. хизмат ба мардум ака ма мефурӯшум канал ма ина мефурӯша ман канал дорам официална договор масалан бигем ҳамаша донамод мекунам метамта братан ҷон ягон проблема нест. фарзанд дора гражданство дар Россия таваллуд шудагӣ. фарзанд дора гражданство дар Россия. агар фарзанд гражданство бошад чивоне дар асоси падар модара иншоаллоҳ ки мешавад братан ҷон. бародарҳои аҳли ислом хуш омадин. ҳама каса хуш омадин. апохоро бародарое ки нав дуромади сенефир я лайка бамбит кунин баъд далши саволотона иншоаллоҳ битин ва мо ба саволои шумо ҷавоб метем бародари азиз. патент Москва чанд сум шида? брат ҷони ма патент 6600 рубл. Екатеринбург ба нархи патент чанд сум шид? Екатеринбург или Санкт Петербург. Екатеринбург или Санкт Петербург. Екатеринбург. Вақин сарма дар графай гап задани бисёра. чор канал чанд сум мешавад? ту братан да ватсапи ман навис иншоаллоҳ баъд эфир суҳбат мекунем братан ҷонам. салом брат, регистратсия пага буд меша МФС одих пага ягон кор намеша братан ҷон. ҳамина чор шумо барвақта фикр намекунед ки баъди навагони то қариб 10-12 кор намекунам бисёри ҷо бародари азиз. ҳамина пастаратсия кунем ки биспорин барвақта не ки намедунам я навистагӣ буде я ҷо ки ICM сар мешава бародари азиз то 12 на ҳама ҷош не ки сем кор мекунам. ҳазор раҳмат. патент канал чанд сум? брат мегум ку дар ватсап навис суҳбат мекунем. ассалому алайкум брат чӣ хел қатъи сивият броем? қатъи ма братан ҷон, қатъи ма ки боша любой видеое ки ман гап задагием братан ҷон номерои худам мондагиай метавонед ки нависед дар ватсап любой хизмате ки айдаст меояд иншоаллоҳ ки мекунам баротон братан ҷонам. шумо мефаҳмед ки визаи мо маҳкама ё ҳуи не братан ҷон? диловар ҷон брати ма наметавонам ай чиза дида
Ира, шумо мерин дар любое мо фемеса ё ки чида проверкаш мекунем, иншоаллоҳ ки мекунанд том, братанҷонам. 6600 Патин Москва. Мадина Номузодар Аҳмад акаҷон саломат бошед. Зиндаву саломат бошед. Ҳазор раҳмат ки хеле суханҳо мегӯем, бовар кунед. Мо қават гӯш мегирем ки дар бари мо ҳастанд чихнам ва хизмати мо каме ҳам боша ба мардуми ғариб иншоаллоҳ ки расидес аст. Хизмат ба мардум 4000 рубл бите 3000 тага каналам. Ине брат 4000 темега 3000 тага каналай. Салом алейкум ака, мада штраф дорум, меша граница гузарам. Агар штрафота сабр братан спордаги боши, иншоаллоҳ ки метавони гузашта бе ягон проблема. Патенти Уфа чанд сум шид братан ҷон, ҷо Уфаро ман нависаги нестам. Ульянский Тюмень Уфаро нанавистам, лекин иншоаллоҳ дар видео меша братан ҷонам иншоаллоҳ. Ба кадоме картаи тройка дар коре ба ҷон уже реклама даг даштан мардум. Акаҷон пас чи восстановление кардан штраф кардан постановление чи кардан штраф споридам, яъне штраф кардан споридам муҳим марда равон Тоҷикистон мешава ака патент накардам братанҷон патент табспор штраф табспор иншоаллоҳ ки ба хости худо мешава, худо хоҳад брат патени Волгоградский не патенти Волгоградский не Вологодский дар нанавистам братанҷон, ки иншоаллоҳ дар видео кӯшиш мекунам ки буром шо братҷонам. Краснодар Бородари азиз, хоҳиш мекунам як бор ма чандта ҷои рақамошо нависам, илтимос хоҳиш мекунам мегумтон бо диққат гӯш кунен, як лаҳза нанависен ё ки ман мегум ки ҷо чанд сум шидагиай. Я бор гӯш мекунем ҳама каса, баъд бо иншоаллоҳ сообщениятона мехонам братанҷонам. Мондаштам камак сабр кунед иншоаллоҳ. Патент Москва 6600 рубл. Под Москва, яъне област 6600 рубл. Санкт-Петербург 4400 рубл. Самара 5720 рубл. Новогородский область 8036 рубл. Нижнегородский область 6292 рубл. Алтайский край 5312 рубл. Рязанский область 6674 рубл. Ульянский область 4903 рубл. Тюменский область 7180 рубл. Ростовский область 4903 рубл. Волгоградский область 4903 рубл. Дагестанский республика 4903 рубл. Московский область 6600. Свердловский область 5950 рубл. Ленинградский область 4974 рубл. Челябинский область 6200 рубл. Новосибирский область 5474 рубл. Иркутский область 7984 рублей. Бардорум ки то ҳадди имкон тонистам фаҳмодам том братанҷонам монда шидам правилан дарк кунем. Салом ака, ма штраф дорам брам меша бигзар братан меша иншоаллоҳ. Ба кадоме брат патенти хондум ака Краснодар гуфтум ку хелаша хондум братҷон. Салом додар писарам марта 18 меброд 6 моҳ гости гаштааст причини депорт намекунанд. Иншоаллоҳ ки аз ин бой братан ака худо хоҳад ягон чи намешавад. Ягон одаме ки границаҳо мегузаронанд масалан одам доранд, иншоаллоҳ ба мо роиш ки худо хоҳад ягон чи аввал худованд шумо ки чи намешавад. Рақами WhatsApp навис дар экран братанҷон. ҳозир ма ба Карим холу братан ҳозир ма рақамомо бинависам, бовар кунед эфир мебуранд. Ма ҳамқа занге мезананд ки уже мебурам эфир. Патенти чи шид братанҷон? Хизмат ба мардум 3000 рубл. Бите биги. Ию канал савдокӯи санҷа пиш тройка. Номеро мара патентум моҳи ноябр буд шид.
накардам ягон чӣ надорам. Агар граница барам чӣ меша? Иншоалло агар ки дар ҳаруна қапанд братанҷон худо хоҳад мегзарем мераем ё граница ҳама тараф граница нарафта меграсонӣ гирифта мешавад. Волк васиети братанҷон маира ҳеҷ гуфтан наметавонам не ки лучи бигзар бра айуда хуб серамнаму фаршивид мекунанд бо проблемат меша бо депорт ҳамин лучи ӯ қадар суми қимат наябурдетам бачаҳо кошкрони алло рафтесам бисёриёш мо ягон одам шава бо граница рафт 100% гарантия буда иншоалло ки пешниҳодтон мекунем ки ҳаст ҳозир дани момент надорам ягон одаме ки граница бара гарантиядор иншоалло кишид бо мо реклама мекунем бардори азиз мо чизеро ки реклама мекунем шумо дастгирӣ кунед иншоалло мо бо дар хизмати шумоем худо хоҳад 5 моҳ граница шидай нарафтам агар барам депортатсия намекунанд иншоалло ки не братанҷон худо хоҳад салом додар ҷавоб де фарзандам мард таҷриб мебарад гӯст даромад 7 моҳи син прическа карда метавонанд ё ки не гуфтам ки брат ҷонам бизнес леди не штраф надошта бошӣ иншоалло брай агар ягон камдиам надошта бошӣ худо хоҳад метавонӣ биёй бача питер ардон шид не питер да потолока 4400 шид братанҷон салом бародар ман хати ЗАГС ва дар Курская област замину хона дорам дар номи худам метавонам гражданство гирам бародар як совет медодед мир муҳоҷинов братанҷон хати ЗАГС яъне ки ЗАГС кардагӣ ва ЗАГС карди пагаша бра биспор иншоалло дар асоси ЗАГС ту ба пагаша толка ба ЗАГСи холӣ ту метавонӣ ки пагаша падават кунӣ тичени 2 моҳ да аввал якумша мегирӣ баъди 2 моҳ бо метавонӣ да дигариш падават кунӣ бигем баъди уш 8 моҳ мегзара баъд паспортам мегирӣ агар ки кӯдакдор ша иншоалло ки прамоӣ метавонӣ ки аввал якумша бигирӣ дуюмша баъд дар асосе ки кӯдакат метавонӣ ки паспорта падават кунӣ патент қимат шуд дар Москва патент қимат 6600 5 моҳ граница шидай нарафтам агар барам эпор мекунанд не братанҷон питер 5200 Санкт Петербург 4200 ба 4400 шид саломат бошед зинда бошед братанҷонон ҳазор омад ялайка зерешкова ту ай кужо медонӣ патент қимат шуд братани азиз мо ай сайти официални сайтҳое ки оиди мигратсиони кор мекунанд ай ҳаваё мегирем мо ай пеш хидмон ягон чи бародарҷони ма гап намезанам ба хотире ки медонам ки як хатогӣ метавонад ки сабаби вайрон шудани документҳои дига бародаро шавад ба ҳамин хотир чизере ки официально хичон масалан пешниҳод кардагия мо ай официально чизои ҳаваё чӣ мекунем масалан мегирем принеси чай пожалуйста салом ака Санкт Петербург патент чанд шудай алейкум салом братанҷон 4400 шид Санкт Петербург зинда бошед братанҷоно квартира основани мешад қонунӣ не братанҷон основани шуда наметавонад квартира аммо занаки ЗАГС кардагим 50 сола ӯ худо медонад кӯдакдор шавад не кӯдакдорам на чи фарқ надорад братанҷон ҳамин главни ЗАГС чиз бара ба пагашам қовади дактакай додану чи ка дар асоси спасибо дар асоси ЗАГС якаме получатка падават ки иншоалло ки мешавад братанҷон так что переживать Самара 5720 шид братанҷонам 5720 рубл раҳмат калон ака набошед Самара нерхи патент подмосковский чанд шид 6600 брат алейкум салом хушомадед намаказа бародари адид я лайк это бомбичкне дальше саволора роич кне намиси иншоалло ки мо бошем дар хизмати мардуми тоҷик принеси ну зарядника пожалуйста ну сейчас нет здесь есть
бародар, як савол. Зани 4 моҳа ҳомила ба Тоҷикистон сафар кардани аст. Барои тифлӣ дар батн буданаш бояд бига дар ҷои билет харӣ. Не братанҷони тари гап нестай. Вели қонунам нестай ки тумо бояд бигем дар ҷои билет гирӣ ки барои он таваллуд шудагӣ нест. Даҷе кӯдаке ки хурдсоле бародари азиз, дар ӯ даҷе патент дар кор намешавад. Так что нашоти чиз ягон чи переживат накунед иншоаллоҳ. Масъалаи ЗАГС фақат дар Одинцовский район месупурӣ документ равшанӣ диҳед. Бародари азиз, ҳар як ҷое ки барои ЗАГС бародари азиз дора ҳар як шаҳр ба худша ҳамуҷа ма иша ҳеҷ гуфта наметавонам. ҳар як шаҳр бигем ба худша ҷои ЗАГС дора. Дар ҳамуҷа месупурӣ як ҷое ки та далнешӣ мехоҳӣ документата получат кунӣ. Иқар қиматш кадам паданалад. Ма як ҷо кор мекунам, ҷои корим 100% бе документ кор мекунам. Далши накунам. Дарафтан депорт намекунам агар ягон штраф надошта бошам. Рости братанҷон ин чизо бигем гарантияш 50/50 айда братанҷон рости гап. Ба хотире ки метавонам ки ягон просто як қонун бибарорам бигам ки одамое ки чанд соли документ накардан маҳкамашон кунед бизош. Ё ки метавонам бигам ки хай масалан айсар нав ранги пешна чи хеле бад қонун битам бигам ки одамое ки надоштан документ метавонам ки биёд документ кунам братанҷон. 5 сол стаж дорам. медсестраем барои РВП ами оснований мешава ё не ака? Агар дар Россия боша ҳо ё ки диплом российский боша ҳо, не ки Тоҷикистон боша не. раҳмат худо нигаҳбон боша. ҳама вақт дар роҳи рост бош. ҳозир метарси ягон каса бовар кунӣ. рост братан, зинда ва саломат боша иншоаллоҳ ки худо хоҳад бародари азиз муддати 4 солши дар соҳаи ютуб кор кесем иншоаллоҳ ягон каса кор мекунем ки ба ягон кас зарар нарасонем ва ягон зот одамшда кордор нашам. Ягон зотшда фарқ надора ки ки нестай. барое ки ма мехара мефаҳмам дар ҳаёт ки як кас против ти видео кард дира фаромӯш накунед ҳеҷ вақт ки значи ти аю болой 100% ти аю болой. ба хотире ки агар рашк накунад против ти видео намекунад. ҳеҷ чиза фаромӯш накунед. бародар чанд сум шуд патент киҷо братан Ҳусейн брат. гражданин Тоҷикистон и Россия дар таваллуд шидагӣ ма бачаш оснований дорам. Братанҷон, агар Тоҷикистон дар таваллуд шидагӣ модарат рус боша, лекин гражданин Тоҷикистон и Россия дар таваллуд шидагӣ ма бачаш оснований дорам. И хеле росте чӣ бигум модар Тоҷикистон и хеле не может быть рости чихе фаҳмон. То барои ҷаҳат я бародаре ки модари ӯ рус буд, не ки уже гражданин Тоҷикистон шудаги оз бачаш наметавона карда да бигем патент қати кор кеса бародари азиз. ҳамин қашам ма метавонам гуфта ҳозираша. вида ба квот гирифтам. вида гирифта боша иншоаллоҳ ки мешава братанҷон. далши ба квота ай ҳама кори осуне ки тез получат мекунӣ иншоаллоҳ. салом алейкум. кӯдаки 7 солара ай Тоҷикистон биёрам падараш неки даштаги бародар. апаҷон шумо чӣ мекунед? яъне ки давернес мекунед иншоаллоҳ дар номи амо одаме ки миёраша дар номи ам давернес худ даиҷа масалан дар Россия боши та худ давернес роӣ менӣ дар номи амо одаме ки миёраша ба номи ам давернес мекунӣ иншоаллоҳ ки ягон ғамбуш наметаван. салом алейкум. ма вид дорам ба квота гирифтам. паспорт чӣ кор кунам? дальше буд подават ки братан брат ягон проблема нест иншоаллоҳ. через квота обязательно мегирем шумо иншоаллоҳ. брат ҳозир ман дапред кардагиам. агар қапан чӣ кор мекунам брат? илтимос ҷавоб бе братанҷон. хеластай ки мумкин маҳкам кунан, мумкин барое ки ту уже қонуна бигем шикастагӣ дар асоси ҳамин метавонанд ки маҳкам кунанд. барое ки мо вақте ки границаи Тоҷикистон омадем бародарам хеле шидагӣ буд дар Жуковский маҳкамш карда буданд дар як комната. не ки худо хоҳад хай и бигем бародари азиз агар ред набоша иншоаллоҳ ки мегзарим мера. хай ҳамаш дар дасти худованд да братанҷон. акаҷон протокол каданам суд кадан 2000 штраф кадан штраф супориду 3 моҳ пас Тоҷикистон равон мешава. 16 декабр кардан штраф. бале бародари азиз штраф карда бошанд штрафа месупорӣ ва мегирӣ мебарӣ дар копия оригинал метад дар суд. бародари азиз амора мегирӣ мерем мабодо агар бипарсанд нишон медиҳӣ напарсанд иншоаллоҳ мегзарим мера ягон проблема намешава. бародар 3 сол шид
نرفتم برم هیچی نمیشه و اومدم میتونم. عبدالله سعیدов چی نویسید که ماچ کم 3 سال دکمنت داشته باشه اگر 10 سال بسی هم چی نمیشه ان سعید افغان سلام علیکم سلام زنده باشه مکاسا یک لایک برداره ادی کم یا لایک چه بچه لغتش که 59 هی بچه 59 دونه لایک هی هزار چند شی ما دارم گرانیتسا کیرا و در رو مقابل 500 روبلی ای در گرانیتسا به очередь میره میوی برادر عزیز ما یکم کاتیجا توصیه دادن میتونیم برادر خیلی گفتید به خاطر که ما گارانتی ندارم و آدمی که گارانتی دار باشه ما در خودش مراجعت میکنه و ما قش سوال میکنیم. سلام همین پاتین قیمت شده است یا که همون نرخ می обязательно بچه تا چوکیسی خوبی وجه قیمتش بعد یکم بچه خیلی نک چوکیسی توی خیلی کیسی با کاری نکنی و هم نرخ ارزون بسپاری که کپات بسوزه کپا سپیس پریو میبرن بله بارد سپیس پریو میبرن یکون شناس باشن میتونن که بگیرن تروید کنن انشاءالله یکی خدا خواهد خیلی اولش خداونده انشاءالله خیلی کوشش که بگذاری بالا کردن برات اگر кажон як савол дорам ай золотой корона қарзидор бошӣ рафтан дар депорт мекунанд ё ки не Tajik Boys Production братан агар ки ай золотой корона қарздор бошӣ дар асоси ки тӯзи споридаста бошӣ ё ки ягон модадешка кайги бошанд дар асос бисёр вақт қарздор набошӣ иншоалло ки гузашта метавонӣ границаро не ки фаромӯш наки як чизи дигаре ки қонуни нав баробар золотой корона қонун шамия ки тоҷикистоно мерай тоҷа баъд аз дани худ ҳастай метавонад ки судебни яъне ки роӣ кунад ба хона та ҳамин сабаб барое ки шидага ҳамин хел ҳолатҳора ҳамин хел ҳолатҳо шидагия ман ҳамонро гуфтедам ман фолбӣ нестам бародарои азиз ман чизеро ки уже чанд сол дар дуруи ҳамин мигратсион хади бачаҳо документатсия мерам миём документҳо шонда чизеро ки ҳаст ҳамонро дидесам ман пеши худам ягон гап намегӯм бародарои азиз чизеро ки ман надонистаам намегӯм патент чанд сум шида патент ҷо братан золотой корона давлатӣ нестай ку золотои корона давлатӣ нестай бародари азиз лекин дар асосе ки шумо вақте қарз мегирен вай шумо да масалан баъзе данихтон ҳастай метавонанд ки судебни яъне ки документатсияро кунанд хонатонда агар суми калон бошанд шуморо намемонанд аэропорт гузаштан дар асос гап зан илтимос дар асос гап зан илтимос дар кадом асос гап занам братан ҷон сатторов ета заибат кади гап зан паспорта видорем барои паспорт совете охи братанҷон ман гуфтам ки вақте ки ту через аму преслени масалан роид мекунанд миёй ту и патента получат кардӣ дигар вақте ки получат кардӣ бо мере регистратсият месӯза имрӯзе получаткаи регистратсияи нав мекунӣ хита дар база даних мемонӣ бо метавонӣ ки барои патент яъне паспорта падават кунӣ братанҷони ман ягон проблема намешавад шумода барое ки шумо асос дорен ҳамин сабаб ягон камбудӣ намешавад шумода иншоалло чиро медонед чиро бугум братанҷон ҷавоб дем ман патента споридум мара касал баровардан мара гуфтанд хона рав ман хона рафтам патент сӯхт агар хона равам чӣ гап мешавад ҳеҷ бародари азиз неки хеласае ки дар шаҳри аласлам ва падмаском я бародар бигем шишош касал баромад дар ответ вақти гузаштани духтар вақте ки фмс короче рафт ҳамкали ответоша проверка кардан ки ҳамкали шид короче коғаз додан барои лечени худаш рафт гуфт ки ҳам коғаза барои лечени ки мера духтар масалан советет метанги ҷо бара ҳамунҷара мера мегзари авҷа вақте ки бигем я моҳ даҳ рӯз чанқа леченит меган мекуни ҳамура коғаз мета махсус ҳамун лечени мебари месупориш иншоалло ки мешава бародар салом бародар патент қимат шуда чӣ хел платит кунем бо ҳамун штрих коди пешина мешавад Нурмуҳаммад братан ба филм ту ё Москва ё подмосквае не барое ки вай нархи пешинаро чӣ мекунад шумо ба нархи нав шумо чеки охиринтонро барен ва чеки охиринтон продлит кунад масалан не ки ба нархи нав братанҷон ё ки ҳамун штрихкота муҷа фақат штрихкота бар бугӯ ки ба инаи сум продлит кунад пеши аве ки пур мекунам бигем ба дадани хона примерно 20 000 бошад золотои корона метавона рафта чанд қашидан спордаи Tajik Boys братан суми золотои корона алайкум салом братҷон ҳамин золотои корона мисол чанд супори дар суд метиҳанд
наспорӣ. Ин ҷай хелае ки зангт мезананд. Вақте ки ту намеспорӣ, аввал барои чӣ наспордан та занг мезананд. Ту бо метавонӣ ки уҷа ягон масалан гап бигӯӣ ки дар кадом асос ту наспоридааша. Метавонӣ ҳолатҳое ки ту вақте ки кор намекунӣ, ту мефаҳмӣ ситуатсиона ҳамин хеле ту дар вақт метаҳанд. Тура штраф бигем процент хоб намекунанд. Не ки просто уже чанд моҳҳо шид гузашта, баъд процент хоб кардан мегиранд, уже қарди ту бисёртар шидан мегирад. Баъд дар ҳамин асос тура метавонанд ки ай граница, яъне ки иҷозат надиҳанд ки бигзарӣ бародар. Саид бифаҳм масъалаи ЗАГС. Илтимос лайк не жалко. Салом Екатеринбург. Екатеринбург патенчан пушити Екатеринбург. Ҷаносиёзи ман Екатеринбург нанавистам. Иншоаллоҳ ки дар видео кӯшиш мекунам бародари азиз. Худо хоҳад бинависем ша. Масъалаи ЗАГС фаҳм илтимос дар Одинсова это реально. Бародари азиз, масалан ки ҷойде ки шумо ЗАГС мекунед ку бародар, ҳамун шаҳр метавонад шуморо ЗАГС метиҳад, масалан қоғаз ЗАГС. Ҳамин ЗАГСе ки шумо мерен дар ҷои офитсиална, масалан ҷое ки ЗАГС мекунанд мекунед, ҳамун лобои ҷойда шумо метавонед шида. Фарқ надорад мегӯям ки дар кадом шаҳре ки ҳаст бародари азиз, обязательно мешавад ин чиз. Браҷон, зарплатаи корона агар наспорӣ, ман 2000 рубл гирифтум, суд дода метавонад? Суд дода наметавонад, просто баъд 2000 рублаш штраф, масалан процент хоб кардан мегиранд, бисёр мешаванд 2000 рубл. Лучши биспориш, ӯ хубтар е братанҷон. Беташвиш бо рафтан омадандам ягон чӣ намешавад иншоаллоҳ. Чанд пул шид патент город Рязанский област 6674 рубл. Брат дар Москва чанд сум патент? 6600 рубл брат. Золотой команда. И может быть до авто. Агар я чиза фаромӯш накунед, вақте ки шумо дар ягон асосе ки сум спорда наметавонед золотой коронара, шуморо занг мезананд, шумо бифаҳмонед ки масалан ман ҳозир кор накардистам, надорам, ва ё чун ба қайд мегирам, бо мепурсанд ки масалан ба кая метавонед спорида ҳамин чиза. Не ки шумо натарсен гап занед, открыто чахчах кунед қачон, ва ёро мефаҳманд. Не ки агар ки уже занг задан як бор, ду бор, се бор дига ҷавоб додан нагирифтем, ва ё обязательно процент хоб мекунанд дар бораи қарди шумо. Қонуни нав ай 24 декабр. Чӣ 24 декабр бо ман бошад? Казон корон 10000 гирифтам, ҳозир 22000 шидаи Тоҷикистон рафтам. Метавонам кам биспорам, намешавад. Амура дар габо занг шум бизанен, амира чӣ ҳал кунен, иншоаллоҳ ки мешавад братан. Регистратсия. Қонуни нав ай 24 декабр. Регистратсия чие братанҷон? Фам. Барои регистратсия бародари азиз гуфта бошем, гуфтанд ки 1 сола мешавад, лекин ҳозир тасдиқ шидаги нест ин чиз, ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Патент 6600 Москва, маъруф брат. Гап нест братанҷон, иншоаллоҳ фаҳмем. Обязательно шумо дар канали Мигрант Азия, даи хайри муҳоҷир не, дар Мигрант Азия мон подписатсия кунед, дар оҷа оиди ҳамин саволҳои шумо мешавад видео бародари азиз. Салом брат, зоди хубӣ? Ҳайдарлатои корона 50000 гирифта будем, ҳозир 100000 шидаги кам спорем, суд да наметиҳад. Раҳмат брат. Занг шум зан Амирҷон братан, иншоаллоҳ ки бифаҳму ситуатсияна ва вақтат метан мегӯянд ки ман қадар чида биё биспор, иншоаллоҳ ки наметавонад суда. Е братишка, мара бигӯ ки паспорта чӣ кор кунем, ви дорем, переселени қатъӣ ман гирифтам. Братанҷони ма 10 бор шид гуфтесам, мара ба филм гӯш намекунӣ ҷои асосия, гуфтесам ки метавонӣ спорида. Вақте ки вида гирифтен шумо брем бо документатсия, ҳамон одаме ки шуморо документатсия туғрӣ мекунанд, любой одаме ки документатсиятон мекунанд, ҳамонро шумо бре бигем, мекунанд документот туғрӣ мекунанд, бо паспорта падават мекунӣ. Гуфтесам бародари азиз. маъруф брат, мо пешакӣ 5 моҳ спордем, чӣ намекунанд? Не братанҷон, ягон чӣ намекунанд, ба нархи пешина ва баъди январ масалан уже баъд шумо метавонед ки ба нархи нав биспоред. Баъди 5 моҳ бушидагӣ братанҷон. Ака дар Москва қонуни нав баромадагӣ. Рости ам хеле гуфтесам, не ки ҳозир тасдиқ шидагӣ нест бародари азиз. Ҳусейн брат, ман ҳеҷ гуфта наметавонам, ба хотири ки оли тасдиқ шава, иншоаллоҳ бо дар бораш видео мекунем. Худо хоҳад.
видварени бигирем депорт мешем ё не ответе. Да кадом аст видварени агар ки документация ё ки паспортно гум карда бошен иншоаллоҳ ки намешавад, барое ки бисёри бародаро гирифтан рафтан омадан ягон камудӣ нашид, барое ки паспортҳоша ба ё гум карда буданд. Раҳмат, саломат бошем братанҷоно. Патен қимат чӣ бояд муҳоҷиро чикор кунанд? Акиша ман намедонам братанҷон чикор кунанд. Хай чикор мекунем дига, маҷбурем кор кунем братанҷон. Ман рамаи хитон патен дорам братанҷоно. переселени қатъӣ нагирифта бошӣ дар кадом асос гирифта? Агар ки масалан ура гирифти вақте переселени гирифтагӣ бошӣ, ту метавонӣ ки айдавоми ҳамон ту мегӯи масалан переселенида ки ма пешакӣ доштум РДП ё ки вид на жительство. Вай дар асоси вай масалан переселенит мегирам продлин мекунанд, яъне туда паспорта подават мекунӣ бародари азиз. Қонуни нав бировардан аз 24 декабр фақат Одинцова меспорид. Документ дар асоси ЗАГС Любой регион Москва област Толка ва Одинцовский мақсад вуфам илтимос. Хай иншоалло бародарҷон Сатторов худо хоҳад мекунем то ҷои дар корира видео мекунем дар канали Мигрант Азия мебура бародари азиз. Видео дар канали Мигрант Азия бидурем подписаться кунем ва видеои саволои шумо иншоалло мо бисёр кардестем бародарҷоно. Намешавад подават карда агар основание надошта бошӣ. Дар основание официально мақалан кор ки намешавад. Бе ягон основание шумо подават карда наметавонем бародари азиз. Худованд нигаҳбон бошад. Саломат бошем братҷонам. брат ҳамин дапрета кушода мешавад? Ягон адвокат ҳастай? Мена рости ҳусен брат, ира агар дар кадом асос шуморо бигем маҳкам кардагиян, агар гунаҳгор набошӣ, ту метавонӣ ки обжаловат кунӣ дар асоси ки ва ё бигем тра просто қонунӣ не ноқонунӣ бигем тра ҳамхел кардагиян, дар ҳамон асос метавонӣ, агар основание дошта бошӣ ягон чиз. Мобилизация мешава, меган миграторат дахл дора. Раҳмат пешакӣ братҷон. Рости ман иша намедонам ҳозираша. Да нашоти ишоди ҳечи гуфта наметавонам барои мобилизация бародарои азиз ва маълумотам надорам. Квота қатъӣ ҳо братанҷон гуфтесам ку ҳо. Салом. Чӣ хел намедонӣ бояд раванд ватан? бовар кунам саволои дар кора. Бачои хона дидори модар ай 1000 миллион да болост. Бале Салоҳиддин братан. Пули патен чанд сум шид? Пули патен як қопча. Кадомша меги братанҷон? Кадом шаҳрда? Ака документ срок дора? Гум кунӣ метавонӣ возвращени родина қатъӣ рафта бе видваренӣ. Возвращени родина мегирӣ очбани братанҷон. Документота гум кунӣ агар мерай масалан посольство возвращени родина метиян тамом мезани мера иншоалло ягон камбудӣ намешавад. Та худо хоҳад бародар. Умар так не разговор. Хай чӣ меги хеле одаморо братанҷони бародари азиз уже аллакай течени 1 соат шид мо қайд шумо савол ҷавоб кардем ва шумо метавонед ки саволотона нависен дар WhatsApp мо дар канали Мигрант Азия дар YouTube поистем бародари азиз Мигрант Азия мо саволои шуморо иншоалло отдельно ҳар як час ҷавоб медиҳем ва шумо мехоҳед масалан чӣ саволе дошта бошед мо дар рӯза ба ҳар як саволи шумо отдельно видео мекунем, пурратар маълумот медиҳем бародари азиз. Фаромӯш накунед Мигрант Азия поист битем дар YouTube меброем братанҷон. Брат ма просто патента областной буд дар Москва қапидан бо регистратсия тамом шуда буд. гост ҳамуҷа агар тра дар ҷои кор нақапида бошанд дар асоси ки ту мегуфти гости омадагӣ метавонӣ то прафи агар дар кор мор нақапида бошанд бародари азиз дар раҳ рӯ қапидагӣ бошанд мегӯӣ ки ҳамхеле патен чанд сум шида бошад. Патен гиҷо брат Одил. алайкум салом Салоҳиддин братанҷон зинда бошен бачаҳои дангара. Ҳама каса ҳама бачаҳо зинда бошен, ҳама одамои ғарибо ҳама нафаре ки дар эфири мо ҳастен зинда бошен. ҳазор раҳмат ҳар яктата ки имрӯз қатъи мои 50 000 шидистем иншоаллоҳ рӯзои наздик ва худо хоҳад бародари азиз мо ҳамавақт дар хизмати шумоем бародари ғариб. ман ранги хитон ғарибам марам ранги шумо кор мекунам марам ранги шумо 22 000 рубл мегирем братанҷоно. Так что фикр накунед ки мо блогерӣ мекунем мо миллион даромад дорем. ягон чӣ даромад нест ютуб. Фақат ҳамин кори магазин 22 23 000 рубл.
Так що, братанҷоно, ягон чӣ фикр накунед касе чизе мега намега. Марам ранги шимоем. Дар кор шояд агар уқадар ҷилан дошта бошем, влог мекунем ай ҷои корам чӣ қимо кор мекунем, братанҷоно. бачаҳо чапатен Москва чанд сум шид? Ани қимат шидааст? Албатта братанҷон 6600 рубл. Москва под Москва шид уже аллакай. Акаҷон як мошид бекорам сум надорам, ягон кор намеёвен. Кор Фарҳод братанҷон дар шаҳри Ярославский област кор ҳаст, магазинда метунем давет бигирем, метунем убортица бигирем, моиши корчи чанд кора не ки дар шаҳри Ярославский област ҳаста барда. зинда саломат бошен бародарои азиз. Ҳазор раҳмат ки қатъимон буден. уже аллакай соат 12 шав шид. мо бояд оз як проекти мошти сёнка кунем. имрӯз уже аллакай сеюм бора мо эфир ки ҳастем, ба хотире ки мо шуморо огоҳ кунем бародарои азиз ки документҳои шумо насузан нисбати патент ва худо хоҳад бо соғ саломат бошем. Па гап ҳасараса мекунем эфир кунем бародарои азиз. зинда сарбаланд бошен. ҳар як нафаре ки дар эфире қатъи мо ай ва дастгирӣ мекунад канали моро, ай ҳар яктат миннатдорам бародарои азиз. ҳазор раҳмат. чизе ки ай дастмон биёяд иншоалло ба хотири ҳар яктаи шумо ғарибо иншоалло ки мекунем бародарои азиз. фақат ай шумо дастгирии ҳамин қадара ки фикри ақидатона нависен дар комментария ва чизе ки дар кор мешавад, чизере ки ай дастмон меояд иншоалло ки мекунем баротон. зиндаву сарбаланд бошен. ҳазор раҳмати калон бародарои азиз. кадоми номерои маро мепарса бародарои азиз, наҳози як бор менависимша, бигиренша, баъди эфир савол дошта бошем бинависен иншоалло баъди видео худо хоҳад +7 900 инро иш кардам, бигирен. чӣ саволе дорем дар WhatsApp нависен иншоалло бародарои азиз. худо хоҳад саволотонда ҷавоб метем братанҷоно. зиндаву сарбаланд бошен. ҳазор раҳмат. бовар кунед ҳамата ба худо дӯст медорам. нек медонам одам баъзиҳо чизе меган ман ягон фариштакордор нестам. боварам кунед бародарои азиз. то меган одам ай пеш қатиш рафту омад накунӣ намефаҳмиша. медонам ҳамин гапане ки бисёри ба ҳеҷ чиз бовар надорад. нек бовар ба худо қасам агар кадомет меоен любой ба хамисини Ярослав омаден рақамом аст иншоалло я сухан кунед алё кунед худо хоҳад меорем меҳмондоритон мекунем братанҷони азиз. зиндаву сарбаланд бошен. дар паноҳи Аллоҳ ҳама кас.